замир Кобулов, фиристодаи вижаи раисҷумҳурии Русия дар умури Афғонистон феҳрасти даъватшудагон ба нишасти Маскавро шарҳ дод. Русия ба ҳамоиши Маскав дар мавриди Афғонистон намояндагони ҷабҳаи муқовимат аз Панҷшерро даъват накардааст. Дар ин бора риа Новости аз қабли Замир Кобулов хабар додааст. Ба суол дар ин маврид фиристодаи вижаи раисҷумҳурии Русия посух додааст, ки танҳо Толибонро даъват намуданд. Инчунин мақомоти Русия даъват шудани Ҳомид Карзай ва Абдуллоҳ Абдуллоҳ, раиси шӯрои мусолиҳаи миллии кишварро рад карданд. Ахиран хабар дода шуд, ки Абдусалом Ҳанафӣ, ноиби раиси ҳукумати Толибон, дар садри як ҳайати ин созмон мамнӯъ дар ҳамоиши Маскав дар мавзӯи Афғонистон иштирок хоҳад кард. Инъоммулоҳ Самангонӣ, узви комиссияи Толибон дар умури фарҳанг низ изҳор доштааст, ки ҳукуматдорони ҷадиди Кобул иштирок дар ҳамоиши Маскавро чун имкони роҳандозии иртиботи расмӣ бо кишварҳои дигар медонанд. ҳайати баландпояи Афғонистон таҳти роҳбарии ноиби сарвазир дар Маскав бо намояндагони кишварҳои гуногун масоили гуногуни марбут ба Афғонистонро баррасӣ мекунанд, изҳор дошт Самангонӣ. мулоқоти мазкур 20 октябр баргузор мешавад.